салом алейкум шунавандаҳои азиз, ман Иброн ва Ширин ҳуқуқшинос. саволҳое ки зиёд ба ман додед оиди гирифтани шаҳрвандӣ аз рӯи падар, аз рӯи модар, аз рӯи ҳамсар, аз рӯи шавҳар. ман ҳаминро қайд карданиам ки ба саволҳои шумо имрӯз каме ҳам бошад ҷавоб медиҳам. ҳамватанони азиз, нафароне ки дар ин ҷо зиндагӣ доред, падар ё модари шумо шаҳрванд аст, шумо метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро ҷамъ карда ва муроҷиат кунед ба ҳамун ФМС ҷойи зист ва барои дар оянда шаҳрванд шудан супоред. вай фарман дорад ки регистратсияи шумо муҳлаташ гузашта бошад, ё патенти шумо муҳлаташ гузашт, ё разрешение на работу муҳлаташ гузашт, ё вид на жительство, ё РВП дар муддати ҳамин 3 моҳ то 15 июн агар муҳлати инҳо гузашта бошад, шумо ягон хатоге накардед, яъне ки ин проблемаи глобалии ҷаҳонӣ аст. дар вақти коронавирус зиёд мақомотҳо кор накарданд, карантин буданд ва сарҳадҳо маҳкам буданд. шумо кӯшиш кунед, ба ҳамин саволҳотон ҷавоб дода истодам, кӯшиш кунед айни ҳол масалан ҳуҷҷатҳое ки ба забони тоҷикиан онҳоро перевод кунед, шаҳодатномаи таваллуд, паспортҳо аз худ, аз фарзандон ва дигару дигар, чунки бе перевод, бе тарҷума намегиранд дар ФМСҳои Россия ягон ҳуҷҷати Тоҷикистонро, фақат перевод завери нотариускатӣ мегиранд. ғайри ин хоҳаре муроҷиат кардед ки падари шумо шаҳрванди Русия аст ва шумо айни ҳол дар хонаи падар зиндагӣ доред, соҳиби 3 нафар фарзанд ҳастед, бо ҳамроҳи шавҳар дар хонаи падар дар Русия зиндагонӣ доред ва муддати 2 сол аст ки ягон ҳуҷҷат надоред. хоҳари азиз, шумо вақте ки ба муроҷиат кардед ба ФМС ҳуҷҷатҳои шуморо қабул накарданд, бояд шумо ки ба сардори ҳамон мақомоти дахлдор шумо ариза пешниҳод мекардед ва ҷавоби хатӣ мегирифтед ки сабаб дар чӣ буд ки шуморо ҳуҷҷатотонро нагирифтанд. хайр ин кор гузашт рафт. мин баъд чӣ кор кардам дар кор? Якум вариант, шумо гуфтед ки фарзандои шумо мактаби миёна мехонанд дар ҳамин Русия. шумо метавонед аз мактаби миёнаи фарзандотон маълумотнома справка гиред, аз директор ки ино мехонанд, чанд нафаранд, дар кадом синф мехонанд. ғайри ин шумо ҳамон ҳамсояҳо метавонанд як акт санад тартиб диҳанд, як 3-4 ҳамсоя имзо монанд ки шумо муддати 1 сол аст 2 сол аст дар хонаи падартон зиндагонӣ доред ва метавонанд ки ҳамон раиси маҳалла бошад, раиси падом бошад, старши падом бошад, метавонад як характеристикаи хуб низ нависад ва имзо печат гузоранд, ҳамсояҳо имзо монанд ки шумо дар муддати ҳамин вақт дар хонаи падартон дар ҳамин Русия зиндагонӣ доред ва ба касе халал нарасондаед. ғайри ин шумо метавонед ки ҳуҷҷати падартона ки паспорти ҳамин Россия дорад, шиносномаи Россия дорад, ҳамонро аз якум саҳифа то охир нусхабардорӣ копия мекунед ва ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо мемонед ва тамоми ҳуҷҷатҳои Тоҷикистонро тарҷума мекунед аз худтона ва чизе ки лозим аст, рӯйхатро метавонед ки аз ФМСи ҳамон ҷои зист гиред ва ҳуҷҷатҳоро ҷамъ карда ба ҳамон ҷо супоред барои гирифтани дар оянда шаҳрвандӣ аз рӯи падаратон. агар ФМС ҳуҷҷатҳои шуморо қабул накард, шумо метавонед ҷавоби хатӣ аз ФМС талаб кунед. шумо метавонед ариза ба номи сардори он ҷо супоред ки шумо ҳамихел бо ҳамин сабабҳо натавонистед ҳуҷҷат карда ва мехоҳед ки аз рӯи падар дар хонаи падар ҳастед, ҳуҷҷатгузорӣ кунед, дар оянда шаҳрванди Русия шавед. шумо вақте ки ариза додед 2 экземпляр кунед, якташро ҳатман супоред ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо, якташро имзо число монда ба шумо диҳанд ки фарду шумо исбот кунед ки шумо ариза супордагед, ҳуҷҷат супордагед ва шумо аз онҳо талаб кунед ки ҷавоби хатӣ ба шумо диҳанд. аз ҳамон ҷавоби хатӣ нигаҳ карда баъд дигар корҳоро пеш бурдан мумкин. агар ки ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кунанд, асос биёранд падари шумо шаҳрванд аст, асос биёранд ки фарзандои шумо ноболиғанд, мактаби миёна дар Русия хонда истодаанд, асос биёранд ки шумо ин ҷо зиндагӣ карда истодаед ва мумкин ки ба шумо иҷозат диҳанд ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кунанд ва шумо дар оянда шаҳрванди Русия шавед. агар онҳо гӯянд ки шумо ҳуқуқро вайрон кардед, муддати ин чанд моҳ масалан солҳо шумо ҳуҷҷат накардед, ба ватан рафта 90 рӯз истода баъд биед. шумо метавонед дар ин ҳолат метавонед ки ба суд муроҷиат кунед, ҳуқуқ доред, ба суди Русия, ба ҳамун ҷои зисти ҳамун хонаи падартон, ба ҳамун суд ҳуҷҷатҳоро ҳамаро ҷамъоварӣ карда ариза навишта ба суд пешниҳод мекунед. даъвогар шумо ҷавогар ФМСи ҳамун ҷои зист, яъне ки асосҳоро пешниҳод мекунед, ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед, ҳуҷҷатҳои падартона ки шаҳрванди Русия аст, ҳуҷҷатҳои фарзандо ки мактаби миёна мехонанд ва ҳуҷҷате пешниҳод кунед ки шумо шароити вазнин доред, дар Тоҷикистон рафта имконияти зиндагӣ кардан надоред. анам хел ҳуҷҷатҳоро тасдиқкунанда ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунед ба суд.
мумкин суд ҳалнома барорад ва дар асоси ин ҳалнома шумо дар оянда шаҳрванди Русия шавед. агар суд чунин ҳалнома набарорад, ҳалнома ба фоидаи шумо набарорад ва шумо баъд меравед ба ватан, дар ватан меистед 90 рӯз ё зиёдтар, ва аз он ҷо омада аз сари нав мигратсиони картаи нав катӣ шумо регистратсия мекунед дар хонаи падартон ва акун аз нол сар карда ҳуҷҷатҳоро ҷамъ карда барои дар оянда шаҳрванди Русия шудан ҳуҷҷатҳоро ба фемиси ҳамон ҷои зист месупуред. хоҳари азиз, ин буд саволи шумо. Ман ҷавоб додам ва чунин саволҳо зиёд ҳастанд. Метавонед ана ҳамин саволҳои ки шумо додед, ман ҳамин ҷавобҳо барои шумо аст. Саломат бошед ва баромадҳои пештараи манам дар бораи шаҳрвандӣ зиёд аст. Метавонед ки хонед ва истифода баред. Саломат бошед.